ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чизе ки барои реклама бошад, маромад сурат маълумот шавад дар WhatsApp иморо кунем. мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст Toyota Camry D бо нархи арзон ки 80 000 сомонӣ ва ҳастай мотоблоки фурӯшӣ ва ҳастай мошинаи боркаш, дута Daewoo Matiz ки нархошон 10 000 сомонӣ ва як Nexi нархаш 6 000 сомонӣ ва Kia Optima, Opel Astra Edge ва ҳастай бо дигар мошино ки бо нархҳои арзон. Daewoo Nexi ки 6 000 сомонӣ ки нархи арзон. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор аст. дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза ҳазл баробар аст ба 168 сомонӣ. навора сар мекунем, маромад рафта то охираш тамошо кунем. дӯстони азиз, пеш аз наворро сар кардан якта компанияро ба шумо тавсия метиҳем ки барои сарҳад гузаштан, барои границаи Қазоқистон гузашта компания якай Баҳром ва Рӯзиқул хизматрасони худашро ба шумо пешкаш мекунад. ай ҷои зист, ай ҷои коратон омада худашро мегиранд ва бурда суқу саломат мебуранд. территорияи метро Люблино, Food City, метро Теплистан, Садовод, Люблино, метро Котельник, территорияи МКАД, обшим аз ҷои коратон омада мегиранд, суқу саломат ба Қазоқистон оварда мебаранд. зиёда аз чанд сол аст ки опити корӣ доранд. дӯстони азиз, дута рақамошон кор мекунад. компания якай Баҳром ва Рӯзиқул. инам хеле мошинои комфортни, мошинои хеле замонави доранд ки дар дуруншон Wi-Fi, кондитсионер ҳама чӣ доранд. мошиношон фақат солҳои 2011-2013 мошинои нави нав тозак, ҳама чиш бо шароитҳои замонавӣ. ин ҳамин рақамот дӯстони азиз, занг занед ба шумо бештар маълумот шава бифармед. агар мо скидка хоҳед аз номи канали мо гап занед, ба шумо скидка мекунам. боз такрор мекунам, компания якай Баҳром ва Рӯзиқул. дута рақам аст, ҳар душон кор мекунам. метавонед ки тамос гирем, барои сарҳад гузаштан ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. яка мошини фурӯшии имрӯза аст Баҳром Opel Astra Edge аст ки соли 2011 соле ки сӯишфурӯш бензини холие. авбио мотори 1.7 литра, коробка механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин. радной краска, салон тоза, балон пачка, диска, мошин кондитсионер, электропакет ҳама чӣ дорад. мошине ки 2011 сол дӯстони азиз, фул ҳама чиш дорад. мошин мегад ай қайд бировардагӣ мегад тайёра дар номтон кадам метиҳад. мошинча 100% ягон камбудӣ надорад, айни ҳол қарор дорад. дар шаҳри Кӯлоба фурӯхта мешавад бо нархи 78 000 сомонӣ ки боз арзонтарам мешавад. ягон Opel Astra G Caravan бошад мегад алиш мекунем мегад, не ки болоиш ягон сум тия. тоқа ба Opel Astra G Caravan кади болоиш мегад пул тия, ҳама хел варианти алиши дорад. агар кадоми сум кати мегад нархш 78 бо арзон мешавад. мошини Баҳром бисёр гаштагӣ аст, мошин кам гаштагӣ аст. сайстанеш мегад идеалния, бениҳоят тоза, такси паси гаштагӣ нест. хеле ки дасти як одам дай. маромад якум рақамош аст, рақами мегафон кор мекунад, WhatsApp дорад ва дуюм рақамошон инашам номери расист, инашам кор мекунад ва инашам WhatsApp пайваст дорад. мошин дар шаҳри Кӯлоб тозак маромад тамос гирем бо арзон мешавад. мегзарем ба дим элони имрӯза. мотоблоки фурӯшӣ аст Баҳром, мотоблоке ки сайзтариш пачка аст ки ҳоли истода бурдагӣ нест, дизелния, айни ҳол мега дар шаҳри Ватан нав ай Москва овардиян. просто мега сум дар кӯшда фурӯш дар мудиян, ҳамаш комплект аст. алафзанаки ҷуфткунаки обшим ҳама чӣ доранд, ягон камбуд дорад. ай Москва мега нав овардем, ҳоли мега ягон бор ҷуфт кардагӣ ё ки ягон кор фаҳмодагӣ нест. Баҳром дар шаҳри Ваҳдат деҳаи Зафаробода айни ҳол қарор дорад. нархша мега 15 000 сомон мегем бо арзонтар мешавад. дизелия мега сайстаниш пачка. ина Баҳром кадом метавонем мехарем бо арзонтар мешавад. мотоблоке ки айни ҳол сезонша барои ягон кор кардам. якум рақамо аст, рақамои мегафон позитсияни кор ахирш 30 ва дуюм рақамошон ахирш 32. инаш да WhatsApp дорад, инаш тоқа WhatsApp-и холия. якумгина ахирш намо 17 рақамош прамой кор мекунад. дуюмгинаша тоқа WhatsApp-и холия дигариш да. одамое ки мехарам мега арзон карда метавонем срочно мега пул дар крои нав ай Москва вардия маромад дигар маълумотша аз соҳибашон гирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Kia Optima аст Баҳром ки соли 2020 аст ки 2020 ахирош мега 2021 ҳисоб мехӯрад. сӯзишвориш газ бензина, авбио мотораш 2 литра, коробкаш автомат, ҳолати мошин мега беҳтарин.
мошин ба дарон фули фула ягом чӣ камбудӣ надорад. ҳама ҷош кор мекунад. Кондитсионер, электропакет, балонош пачка, тонировка то охири сола, ҳуҷҷатчам то охири сола. мошин ба дарон хай хитоб медонад ки ҳама чӣ дорад. 2021 ҳисоб мехӯрад. мошин бениҳоят тоза. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 280 мега бо арзонтара мешавад. якум рақамошон TCL кор, дуюм рақамошон номери Вавилон кор мекунад ва сеюм рақамошон номери Россияси нашам кор мекунад. даҳум рақамошон WhatsApp ҳам пайваст доранд. Kia Optima солҳои 2021 ҳисоб мехӯрад. сайстани идеални беҳтарин. ҳам тонировка, ҳам ҳуҷҷат дорад. нархаш 200 баъдо 200,000 сомониш мегӯям. муомила ва савдои хуб дорад. кадоми шумо ки мехаред мошинчаи берасход маромад тамос гирем бо арзон ва савдои хуб мешавад. мошин ба дарон дар Душанбе айни ҳол қарор дорад. арзон ва муомилаш мега дар назди капот маромад ягон маълумоти иловагӣ боша ай соҳибашро гиред. ягон расход камбудӣ надорад. тамос гиред. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшии навбатӣ мо аст. ба дарон мошинои боркаш растае ки Daewoo Damas. соли паравишаш 2011 солае ки то қабини гази холия абиё мотораш мега 1 литра экономия коробкаш механика сайстани мошин мегад нахадвай. Daewoo Damas ба дарон мошиное ки дар комментария бисёр хоҳиш мекардем. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Хурғонтепа ва фурӯхта мешавад бо нархи 26 та бо арзон мешавад. нархша мега 26 та мегем бо савдо дорад. маромад на кадоме ки мехарад рақамошро мегафон кор мекунад. дигар маълумотша гирем. дӯстони азиз, шумо агарам хай мошинои майда, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp ё имо рекрем дар видео оянда инамихе рекламаи хуб мекунем. аз шумо хоҳиш дорем ки лайкора гузорем, фаромӯш накунем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо дар киҷо метавонед падисаш кунем. чӣ мошине ки мехоҳед дар комментария нависед, мо пешкаштон мекунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz аст. ба дарон светои золотисти соли 2006 1999 ҳастае ки бензини холӣ сӯзиш фурӯш. абиё мотори 0.8 литра коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега дар Душанбе дар ноҳияи Рӯдака. ба дарон хай мошин кам-кам кор дорад. не ки яхе 100% кам-кам косметически ки баъзе ҷош кор дорад. нархша мега 10,000 сомонӣ мегаем бо арзонтара меше муомила дорад. маромад дӯстон азиз, рақамошон белайнай. одамони харидори конкретна боша мегӯяд муомила савдо дорад. баъзе чиҳоша мега нав кардагастем хай кам-кам кор дорад. агар шумо харидор ки бошен ина рақамошон аст. маромад дигар маълумотои пурраша гирем. дӯстони азиз, боз мегӯям ки чӣ намуд мошине ки мехарем дар комментария нависед. мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. фақат шумо лайкора занед, фаромӯш накунед ва агар имконият бошад навори моро дар WhatsApp имо дар киҷо шавад падисаш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст. ба дарон Daewoo Nexia аст ки светои сафед бо нархи арзоне ки солша аниқ намедонам ки чандае. ай 94 мега то ҳамин 96 ё ки 95 намедонам мега барои солша нагуфтям. газ бензин кор мекунад. мотори 1.6 литра коробка механикаи. мошин мега дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. на зури зур, на безеб, ҳолати миёна, на хадва. хай косметически кам-кам кор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Норак ва фурӯхта мешавад бо нархи 6000 сомоне ки боз муомила дорад. мумкин то 5000 ам гирен. хай бо худтон аниқада гирен. ҳамин нархша чун монда. рақамошон TCL кор мекунад. фақат суми холӣ мега алиш палиш намешавад. 4 та балонаи средняя ва 4 диска электропакет. салоншам хай болменяй. мошин хай нархаш бениҳоят арзон. хай 1000 сум 10000 расход мекунем. мошинча кагнада мешавад. маромад дӯстон Nexia арзон хоҳиш кардем 6000 сомонӣ. маромад дигар маълумотша аз соҳибашон гирем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ аст. ба дарон Daewoo Matiz астае ки светои серебристи соли 2006 1999 астае ки ҳам бензин ҳам газ кор мекунад. абиё мотори 0.8 литра коробка механика. сайстани мошин мегад нахадвай. мошин мегад ҳолаташ мегад 100%, не ки срочно сум дар Корея. мошин ба дарон хай ҳолати средняя. нархи мошин 10000 сомонӣ ва қарор дорад дар ноҳияи Воседа. акр чӣ расход дорад, чӣ камбуд дорад, иша аниқ қадам мегирад. то қасуми холӣ алиш палиш намешавад. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Воседа. 10000 сомонӣ рақамошон Вавилон. маромад кадоми шумо ки мехаред маромад тамос гирем. дӯстони азиз, шумо дам агарам хеле мошинои фурӯшӣ бошад маромад роӣ кунем. мо дар видео оянда эълонда фурӯшта мегузорем. лайкора занед, навора падисаш кунед.
мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2022 американка срошна сум дара кӯра мегад неки илтимос алиш палиш намеша бисёр арзон меша. Ами 500 сум ҳам арзон мекунам мегад тамо дига зиёд арзон меша ва алиш намешавад. Toyota Camry 2008 сол газ бензин кор мекунад. Абио мотор 2.4 литр коробка автомата системи мошин мегад нахадвай. Умуман ягон мошин кати алиш намешавад ва дӯстони азиз бисёрам арзон намекунад. Мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 81500 сомонӣ. Камтарак мегад муомила мекунем, фақат одамони харидор дар ай назди капоти мошин. Ба телефон мегад илтимос беҳуда тамос ва савдо накунен. Кадоме ки мехара адреси аниқша мегӯянд омада аз пеш бинен ва ягон сумша мегзаранд. 4 диска кондитсионер электропакет мошинча нахадвай суми холӣ. Дӯстони азиз хафа нашавед, илтимос мегад беҳуда нороҳат накунен. Хайна рақамошро мегафона кадоми харидори аниқай марамат занг зананд. Дӯстони азиз дар имрӯза наварам мошино буд пешкаштон кардем то видеои оянда.